салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатро дар такя ба рақобатҳои даври 11-уми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум манзуратон мегардонем. даври 11-уми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якуми навбат бо натиҷаҳои худ дар ҷадвали мусобиқа тағйиротҳои ҷолиб ба миён овард. дастаи сарои камар бо баргузории як бозии баҳснок аз садри ҷадвал поён фаромад ва ҳатто мавқеи дуюмро аз даст дод. дар мавриди бозии пурсарусадои онҳо бадтар ҳарф мезанем. ҳоло акнун саразм дар ҷои якуми ҷадвали мусобиқа аст. ҳарчанд бозингарони дастаи шаҳри панҷаке нисбати ҳарифи ҷадвалии худ ду бозӣ кам доранд, аммо далели асосӣ ин аст ки онҳо бо 22 имтиёз дар садри ҷадвал қарор доранд. моҳир дар бозии навбатии худ бо ҳисоби бузург ғалаба кард ва ин натиҷа имконият дод тими моҳир ба мавқеи дуюм барояд. бозии даври 11-уми онҳо дар муқобили ҷиликули навкор буд. ҳамин қадарашро мегӯям ки бозингарони дастаи ҷиликул дар бозии мазкур андак мушкилӣ кашиданд ва моҳир аз ин мушкилиҳои дастаи ҳариф бо тамоми нерӯ истифода бурд. саразме ки ҳоло дар ҷои аввал аст бо дастаи аз ҳама заифи мусобиқа исфара як бар як мусовӣ кард. ана ҳамин гуна ҷолибиятҳо дошт даври 11-ум. дастаи рақами як дастаи охирини ҷадвалро буридан наметавонад. дастаҳои дигар ҷангу ҷанҷолу нофаҳмиҳояшон аз ҳад зиёд аст ва тими дигар озодона ва бе ягон мушкилӣ 7 гол ба дарвозаи тими дигар мезанад. хулас рақобатҳои даври 11-ум воқеан ҷолиб сурат гирифтанд ки дар давоми барнома дар мавридашон ҳарф хоҳем зад. биед сараввал аз дербии минтақаи кӯлоб ҳарф занем. дастаи ҳулбук тими сарҳадчии ҳамадониро қабул кард ва бозӣ воқеан рақобати пур аз эҳсосот буд. гап сари ин аст ки ҳулбук оҳиста оҳиста рӯ ба эҳёшавӣ мегузорад ва ба дастаи пурқувваттарини чемпионат табдил меёбад. сарҳадчӣ ин мавсим аз солҳои гузашта ба ҳадди замину осмон фарқ дорад. дар мавсимҳои гузашта ин даста ба қатори тимҳои заифи чемпионат ҳамроҳ мешуд. имсол бошад тими мазкур дар бозиҳои бештар ба унвонии фаворити асосӣ ба майдон ворид мегардад. аммо дар бозии мазкур дастаи ҳулбук мисле ки як нав тарзи дурусти голзаниро ба дастаи ҳамсояи худ нишон медод ва сарҳадчӣ ҳам як ба голҳои мизбон ҷавоб мегардонид. дар ниҳоят бозии мазкур чӣ гуна тамом шуду кӣ даст боло гардид ҳамкоронамон нақл мекунанд. бозии дигари даври 11-уми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якуми мамлакат дар варзишгоҳи марказии ноҳияи восе бо иштироки дастаҳои ҳулбуки восе ва сарҳадчии ноҳияи ҳамадонӣ баргузор шуд. аз дақиқаҳои аввали майдондорӣ дастаи ҳулбук бартариро ба даст гирифта чандин ҳолатҳои голзаниро созмон дод, вале дар ин ҳолатҳо дарвозабони дастаи сарҳадчӣ тавонист ки имкониятҳои ба миён омадаро бартараф карда дарвозаро аз гол эмин нигоҳ дорад. аммо дар идомаи майдондорӣ бозии футболбозон дар хатти ҳимоят чандон омад накард ва дар дақиқаи 50-уми бозӣ ба ҳамлавари дастаи ҳулбук авазхон қамчинов имкон фароҳам гардид ки аз хатои ҳимоятгарони дастаи сарҳадчӣ истифода карда ҳисоби бозиро бар нафи дастаи худ 1-0 намояд. бо гузашти 5 дақиқа аз голи аввали соҳибони майдон нимҳимоятгари дигари дастаи ҳулбук муҳсинҷон абдуғафоров тавонист ки голи дуюми дастаашро вориди дарвозаи рақиб намояд. дар дақиқаҳои 40-уми майдондорӣ бошад аз ҷониби футболбозони дастаи сарҳадчӣ гол ба худӣ ба истилоъ автогол ба қайд гирифта шуд. дар дақиқаҳои 43-уми майдондорӣ бошад боз ҳам сарбони дастаи ҳулбук авазхон қамчинов як ҳолати хуби голзаниро созмон дода бо партофти худ ҳамлавари дигари соҳибони майдон рустам давлатовро бо дарвозабон 1-1 баровард ки имконияти мазкурро ин футболбоз ба гол анҷом дод. пеш аз танаффус дар дақиқаҳои иловакардаи довар футболбозони дастаи ҳулбук боз як ҳолати хуби стандартиро истифода карда нимҳимоятгари дастаи соҳибони майдон муҳсинҷон абдуғафоров голи дуюми худро вориди тури дарвозаи рақиб намуд. ҳамин тариқ қисмати аввали майдондорӣ бо ҳисоби 5-0 ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми бозӣ бошад ҳар ду даста дар ҳайати худ тағйиротҳоро анҷом доданд ки ин қисмати бозӣ нисбатан бар нафи дастаи сарҳадчӣ ба анҷом расид. ҳамлавари дастаи сарҳадчӣ миров меҳроб нахуст аз масофаи дур тӯбро соҳиб шуда тавонист ки бо як зарбаи ҳадафрас голи нахустини дастаашро дар бозии
имрӯза ба самар расонида то андозаи бовариро дар дили ҳамдастагон пайдо намояд. Бо гузашти 5 дақиқа аз голи задаи меҳмонон нимҳимоятгари дастаи сарҳачӣ Наврӯзҷон Баротов тавонист ки аз зарбаи кунҷӣ истифода карда бо сар голи дуюми дастаашро вориди дарвозаи рақиб намояд. Дар идомаи майдондорӣ ҳарду даста чандин ҳолатҳои дигари голзаниро созмон доданд, вале ҳисоби бозӣ 5-2 бар нафи дастаи Ҳулбук ба анҷом расида ин даста 3 имтиёзи навбатиро соҳиб шуд. пеш аз ҳама мехостам тамоми мухлисонро бо ин ғалаба табрик гӯям. Баъдан умуман гуфтанам ки қисми аввали бозӣ хеле як бозӣ ҷолиб буд барои мо. Чӣ ҳолатое ки голзанӣ доштем мо тавонистем истифода барем ва қисми аввалро 5-0 ғалаба кардем. Лекин дар қисми дуюм ки тағйиротҳо овардем, ягон тағйиротҳо барои даста ягон фоидаам наёвард. Агар ки қисм ба қисм агар ҷидо кунем, мо дар қисми дуюми бозӣ 1-0 мағлуб шудем. барое ки 2-0 мағлуб шудем. барои ҳамин қисми дуюми бозӣ хеле камбудиё зиёд буд. бозигароне ки мо ай курсии эҳтиётӣ баровардем, аям удаи вазифаҳое ки мо монда будем ки бозиро бо тезу тун кунанд, бо тӯбҳо зиёд шаванд, натонистем. албатта кӯшиш мекунем ки бо дар бозии оянда ҳамин хатоиҳоро ислоҳ кунем. қисми дуюмро беҳад хуб бозӣ кардан. дар қисми якуми бозӣ шояд дастгарӣ бошад, шояд ҳамон бозигарони асосии даста ки лат бардошта буданд дар бозӣ набуданд, он бошад ки дар қисми якуми бозӣ бисёр голҳои бо хатогиҳои худи бозигарон шуда гузашт. аз ҳамин сабаб бозӣ карда натонистанд. ба ҳар ҳол дар қисми дуюми бозӣ баъди тағйирот даровардан дар бозӣ бачаҳо ба ҳар ҳол як бозии хубе нишон доданду бо ҳисоби калони бозӣ нигоҳ накарда онҳо тавонистанд қисми дуюмро ба фоидаи худ қариб ҳисоб хато накунем, гӯям ки 2-0 ба фоидаи худ анҷом доданд. лекин дар қисми якум ки голҳои бештаре сар дода буданд, ҳамон рол бозӣ кард. акнун сари бозии баҳсноки давр ҳарф мезанем. дастаи рангон дар майдони худ тими сароикамари 5-ро қабул кард. дар аввал ҳама чиз нағз буд, вале оҳиста оҳиста мувофиқи суръати бозӣ фазо низ андак ҷиддитар шудан мегирифт. фишори мухлисони минбар то ҳадде таъсир гузошт ки дар дохили майдон ҳам фурсатҳои баҳсноку ҷанҷолӣ зуд ба вуҷуд меомад. ҳамин тавр доварони бозӣ ба қаҳрамони асосии рақобат табдил ёфтанд. фурсатҳои хеле зиёди баҳснок минбари мухлисонро пурталотум кард ва аз ҳама зиёд мухлисони сароикамар ба доварон эътироз доранд. хулас рақобати хеле пуршиддат ва хеле пурэҳсос сипарӣ шуд ки билохира натиҷаи рақобат барои мухлисони як даста писанд ва мухлисони дастаи дигар аз ҳад асабонӣ шуданд. ин рақобат чанду чанд шуд ки ин қадар атрофаш гапу калочаҳо зиёд аст. ҳамкорони мо ин рақобатро пайгирӣ карданд ва фурсат расид ки якҷоя тамошо кунем. вохӯрии имрӯза миёни дастаҳои рангон ва сароикамар аз ҷумлаи бозиҳои сермухлис ва пуршиддати даври 11-ум маҳсуб меёфт. ҳарду даста аз имконият ва тарзи бозии ҳамдигар хуб огоҳ буданд. пас аз садо додани уштаки довари марказӣ, бозӣ бо ҳамлаҳои пайдарпайи ҳарду даста оғоз гардида, мухлисон интизори лаҳзаҳои зебо ва голҳои диданӣ буданд. дар қисми аввали рақобат футболбозони дастаи рангон бештар ташаббусро ба даст гирифта ба дарвозаи меҳмонон фишор меоварданд. аммо муҳофизон ва дарвозабони дастаи сароикамар чандин ҳамлаҳои хатарнокро бартараф карданд. бо вуҷуди ин дар яке аз ҳамлаҳои самарабахш футболбози дастаи рангони ноҳияи рӯдакӣ Меҳроҷ Ниёзов аз имконияти муносиб истифода намуда тӯбро вориди дарвозаи меҳмонон кард ва ҳисоби бозиро боз намуд. қисми аввал бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи мизбонон анҷом ёфт. дар қисми дуюми бозӣ футболбозони дастаи сароикамар фаъолтар гардида барои барқарор кардани мувозинати ҳисоб талош намуданд. меҳмонон чандин ҳамлаҳои хатарнок ташкил карданд, вале муҳофизони дастаи рангон бо бозӣ бо эътимод нагузоштанд рақиб ба мақсад бирасад. дар ҷараёни бозӣ лаҳзаҳои базталаб низ ба назар мерасид. баъзе аз қарорҳои ҳайати доварон боиси норозигии бозигарон ва мухлисон гардид. ҳамзамон барои вайрон
район кардани қоидаҳои бозӣ ба футболбозони ҳарду даста беш аз 12 корти зард нишон дода шуд ки ин ҳолат рақобатро боз ҳам эҳсосотитар гардонд. ҳамлаҳои пайвастаи футболбозони дастаи Сарои Камар дар ниҳоят самар дод. Ҳусейн Яъқубов ки таҳти рақами 10 ҳунарнамоӣ мекард, дар як лаҳзаи зебои бозӣ бо зарбаи ҳадафрас тӯбро вориди дарвозаи рақиб намуд ва яке аз голҳои зеботарини вохӯриро ба номаш сабт кард. Пас аз ин гол мухлисони дастаи меҳмон ба шавқу ҳаяҷон омада бозӣ ранги дигар гирифт. Сипас соҳибони майдон аз бартарии худ истифода намуда дар яке аз ҳамлаҳои навбатӣ боз як голи дигар ба самар расониданд ва ҳисоби бозиро 2-1 намуданд. бо ҳамин вохӯрии даври 11-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум бо ҳисоби 2-1 ба нафъи футболбозони дастаи рангони ноҳияи Рӯдакӣ анҷом ёфт. Сегодня очень тяжелая игра была. Надеюсь, все болельщики от этой игры получили удовольствие. Все, что мы задумали, все это получилось. Потому что недельный цикл у нас был, мы поработали над тактикой. Мы знали, команда Сарой Камар, в каком стиле она играет. Мы над этим работали. Слава Богу, что у нас все удалось. И ребята, я поздравляю ребят и болельщиков. С победой, ребята. имрӯз мо шоҳиди як бозии мукаммале гардидем ки миёни ду дастаи воқеан устувор баргузор гардид. мо мухлисон шод аз он ҳастем ки чунин бозиҳо наврасону ҷавонони имрӯзаро маҳв ба варзиш ҷалб менамояд ва онҳо аз амалҳои номатлуб ва ҳар гуна корҳои корношоям даст мекашанд. бозии имрӯза ки аз бозиҳои мушкилтарин буд. бозӣ хеле хуб гузашт. хеле шумо шоҳид будед. ҳолатҳои гозонӣ мо хеле бисёр буданд. Аммо мо онро истифода бурда натавонистем. соҳибони майдон ду лаҳзаи галжонӣ истифода бурда ба ҳисоби 2-1 ғалаба карданд. мо нисбати ҳамаи даворон ва комиссари бозӣ эътироз дорем ки бозиро капитан натонистанд. чӣ хел намедонам дар як бозӣ корти зард намедонам чӣ гап аст ки фақат кортҳои зардро тақсим мекунад. фақат тақсим мекунад. мо хеле довариро якум бор дидам. ёрдамчони довар бошанд тамоман тасаввурот надорам. мо нисбати гуфтам ҳамаи даворон ва комиссари бозӣ ки хеле корҳои нодуруст кард. мувофиқи регламент бояд дар майдон 8 тӯб бошад. мо 3 тӯб хотӣ бозӣ кардем. вақти соҳибони майдон гол заданд дар бозӣ гӯё ки 2 тӯбу 1 тӯбу тамом дигар. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаи рақобатҳои дигари даври 11-ум. дастаи шодмон дар майдони худ аз дастаи рахш бо ҳисоби 2-0 шикаст хӯрд. бозии дастаҳои моҳир ва ҷиликулро дар боло ишора кардем ва бояд бигем ки дастаи моҳир дар майдони худ дастаи ҷиликулро қабул кард ва бо ҳисоби бузурги 7-2 дастаи ҳарифро мувоҷиҳаи шикаст намуд. дастаи панҷшар бошад дастаи шоҳмансурро дар майдони худ бо ҳисоби 3-0 шикаст дод. душанбеу мазчоҳ бозиашон бо сабабҳои гуногун баргузор нашуд ва саразбро дар боло ишора карданд ки бо дастаи Исфара бо ҳисоби 1-1 мусовӣ карданд. рангон бошад дар майдони худ дастаи Сарои Камарро бо ҳисоби 2-1 мағлуб намуд. дастаи ҳулбук бошад ба дарвозаи дастаи Сарҳадчӣ 5 гол зад ва бозингарони Сарҳадчӣ ба 5 голи ҳулбук ҳамагӣ бо 2 гол ҷавоб гардониданд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷадвали асосии мусобиқа. дастаи Саразм бо 22 имтиёз дар мавқеи аввал ҷойгир аст ва моҳир бошад ҳамакнун аз мавқеи сеюм ба мавқеи дуюм баромад. ҳарчанд имтиёзҳои дастаи моҳир бо дастаи Сарои Камар баробар, яъне ҳарду 20 холӣ доранд, вале таносуби имтиёзҳои дигар дастаи мазкурро ба мавқеи дуюм баровард. дастаи Сарои Камар ба мавқеи сеюм фаромад ва ҳулбук ҳам дар қатори Сарои Камару моҳир 20 имтиёз дорад, аммо таносуби голҳо дастаи мазкурро ба мавқеи чорум фаровардааст. дастаи Исфара ва дастаи Норак дар таҳхонаи ҷадвал қарор доранд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобатҳое ки дар даври 12-ум ба миён меоянд. дастаи Сомон дар майдони худ дастаи моҳирро интизор аст ва Шоҳмансур бошад дар майдони худ бо дастаи Рангон рақобат мекунад. дастаи ҳулбук бошад ин навбат ба меҳмонии дастаи Рахш меравад ва Сарҳадчии Ҳамадонӣ дар майдони худ дастаи Душанберо бояд қабул намояд. дастаи Сарои Камар бо дастаи Шодмон мубориза мебарад ки ин рақобат дар майдони марказии ноҳияи 5 сурат мегирад. ҷиликул бошад дар майдони худ дастаи Панҷшерро интизор аст ва Исфара бошад дар майдони худ бо дастаи Масчоҳ мубориза хоҳад бурд.
این نشر نوبتی برنامه فت بود که اون رو من فردوس خورسند برایتون شهر و توضیح دادم. تا برنامه دیگر پیروز و پاینده باشید.